тақрибан 21000 патент аннулировать шидаги бо сабабҳое ки мо дар боло қайд карда гуфтем. Гӯё ки вуҷуд надоранд ҳама одамо. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Чӣ хеле ки аз номи видео диден, аллакай маълум аст ки дар чӣ масъала суҳбат мекунем. Ҳама каса як дона лайк монда бо диққат гӯш кунем. Агар нафарҳое ки дар Федератсияи Русия қарор дорен, барои дилпир будани хитон як бор патентҳои хитона проверка кунед. Ба хотире ки тақрибан 21000 патент аннулировать шидаги номери WhatsApp мебирояд, бинависен, проверкаи патент мекунад. Фурудгоҳҳои шаҳри Москав фаъолияти худро мутаваффиқ карданд. Чунин вазъ дар фурудгоҳи Внукова, Жуковский ва Домодедово ба қайд гирифта шудааст. халабонҳои ҳавопаймо, диспетчерҳо ва маъмурияти фурудгоҳҳо барои таъмини бехатарии парвозҳо тамоми чораҳои заруриро меандешанд. Ин аз қайд кардааст Росавиатсияи Федератсияи Русия. Тибқи ҷадвали фурудгоҳи Душанбе, ду парвози ширкати Уральские авиалинии дар масири Душанбе, Жуковский, Душанбе аллакай лағв шудааст. Яъне лағв шуда бекор шидана дар назар дорем. Дар фурудгоҳи Внукова, Жуковский ва Домодедовои шаҳри Москав барои бехатарии шаҳрвандоне ки рафту омад мекунанд ба ин кишвар як чанд парвозҳо атминӣ чиданд бигем. аз сабаби мақсад вазъият камтар ноором шид дар Федератсияи Русия рӯзҳои охир, ба ҳамин хотир ин ҳамаш барои бехатарии шаҳрвандон мебошад. Ва аэропортҳо маҳкам мешаванд ё ки намешаванд, ё рейсҳоро кайда кушода мекунанд боз, ё рейсҳое ки атминӣ чиданд ба кадом рӯза монда мешавад. Дар ин бора информатсия нест, бародари азиз, ва видеоҳои моро пайгирӣ бикунед, ҳамарӯза хабарҳои нава огоҳ мешавед. Мо як бори дигар мегӯем то ки баъзе аз парвозҳои ширкати Уральские авиалинии атминӣ чиданд бо сабабҳое ки мо дар боло қайд карда гуфтем. Зиндаву сарбаланд бошен, комментарияҳои шуморо мехонем, ба саволотон ҷавоб мегардонем. Умедвор ҳастам ки бародари азиз ҳама каса идора хуб гузаронден, нағз гузаронден. Як бори дигар ба ҳаматон ид муборак бошад. Комментарияҳои шуморо мехонем ва гуфтанем ки касе дар Москва ё Московский област қарор дорад, агар ки документ надошта бошен, хоҳем граница пересекат кунен, номерошон мебирояд, зангшон бизанен, бо дили пир шуморо граница мебаранд, хичон мегзаронанд. Мирзоев нависондаи. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Иди бузурги қурбон ба шумо ва ба тамоми миллати Тоҷикистон ва дунё муборак буд. Саломат бошед. Аҳамият надеҳ ҳархела одамҳои бемафкураро, хичон намедонанд чӣ гуфтаншонанд. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Зинда ва сарбаланд бошем бародари азиз. Албатта ки мо аҳамият наметиҳем, ба Худованд меспорем одамои бадбахте ки дар ҳамҷа гапҳои зиёдӣ менависонанд. Гӯё ки вуҷуд надоранд ҳама одамо. Як нафари дигар нависонда регистратсия кунему чеки патентмон дигар шаҳр бошад. Чӣ хел мешида бошад? Патенти шумо дар дигар шаҳр бошад ва шумо дар дигар шаҳр кору фаъолият кунед, тибқи қонун мумкин нест. Хеле бародар. Як нафари дигар нависонда ман 6 май аз Москва ба Тоҷикистон омадам. Метавонам 20 июн равам ба Москва. 8 май буд шидаги буд. Документот 8 май буд шидаги буд. Бале, вақте ки пеш аз буд шидани документот биромадӣ, бо абрат нарафтанада осонтар мегзарӣ. Ва фаромӯш накунед ки аз рӯзи 30 июн қонуни нав мешавад дар бораи госуслуги дар Федератсияи Русия. Ҳар касе ки вориди Россия шиданӣ мешавад, касе ки ҳамин чиза намефаҳмад, шумо дар комментария бинависонед. Ман бинам фикротона ки мисол агар бошанд одамои намефаҳмидагӣ, баъд мо ҳамира ягон фикрша кунем, мисол пешкаши шумо кунем, то касе ки мерава дар госуслуги регистратсия карда бутонад. Мои канал нависонда. Ассалому алайкум бародар. Хайру баракат ба касбу кор. Зинда ва сарбаланд бошен. Миннатдорам. Ҳамеша ҳам хеле суханои хуб кунед, дуоҳои хуб кунед. Аз ҳамаи шумо миннатдор мешавам бародари азиз. Зинда бошен. Як нафари дигар нависонда дар бораи Европа гап занам. Бародар, навигарӣ фаҳмон. Дар бораи Европа ҳозир ягон навигарӣ нест. Агар ки шид, худо хоҳад, мо видео мекунем. ҳаррӯза видеоҳои моро тамошо кунед, чизои фоидаовар барои худтона дастрас мекунед. Як нафари дигар нависонда салом Сорбон. Ба ҳавотанном фаҳмон ки касе
ба Ямало мебиёд надаромада даниҳоша партод, разрешени фез бегирану баъд даром. Мо нафаҳмида даромадем, ҳамара административни штраф кардан 10,000 рублей. ай ҳамин бародар ҷое ки гуфтае дар ҳамин вазъият дучор шудае, касе ки ҳамунҷа мерава бо эҳтиёт бошад ва гапи гуфтагиро амал мекунед. Зинда ва сарбаланд бошем бародарои азиз. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. саволо бошад бинависонед. то видеоҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.